саломло талабони азиз, бо шумо Ғафур Алиакбар ҳастам. имрӯз панҷумин дарси оптика. мавзӯи имрӯзаи мо оина ва линзаҳо. Оина ва линзаҳо. Пеш аз он биёед сараввал оинаро омӯзем, баъдан линзаҳоро. Оина чист? Оина ин сатҳи ҳамворест, ки рӯшноиро инъикос карда тасвири ашёро дар худ ҳосил мекунад ва ҳангоми нигаристан ба он мо тасвири ашёро мебинем. Ва оинаҳоро мо ба се гурӯҳи асосӣ ҷудо мекунем. Кадом гурӯҳҳо? Якум мо дорем оинаҳои ҳамвор, дуюм оинаҳои барҷаста ва сеюм оинаҳои фурӯхамида. Яъне ки се намуди оина дар умум вуҷуд дорад: оинаҳои ҳамвор, оинаҳои барҷаста ва оинаҳои фурӯхамида. Сараввал оинаи ҳамвор. Оинаи ҳамвор чист? Оинае ки сатҳаш ҳамвор аст, оинаи ҳамвор меноманд ва мегӯяд тасвир дар оинаи ҳамвор мафҳум ва роста нишон дода мешавад. мафҳум маънош бардурӯғ ва роста маънош аз ин пара ба он пара монанд аст. Яъне ки мафҳум ва роста нишон дода мешавад. биёед пеш аз он ки мафҳум ва ростаро мо омӯзем, дар аввал хусусиятҳои оинаи ҳамворро омӯзем. хусусиятҳои оинаи ҳамвор, яъне ки оинаи ҳамвор кадом хусусиятҳоро дорад? хусусиятҳои оинаи ҳамвор. Оинаи ҳамвор якум хусусияти аз ҳама маъмулаш ин аст, ки агар ҷисм дар пеши оина бошад, вақте ки тасвири он ҳосил мешавад, масофаи аз ҷисм то оина ба масофаи аз оина то тасвири он баробар аст. Яъне ки агар аз ҷисм то оина 4 сантиметр бошад, аз оина то тасвир низ 4 сантиметр мешавад. яъне ки масофаи аз ҷисм то оина ба масофаи аз тасвир то оина ҳама вақт баробар аст. ва як чизро дар хотир гиред: агар аз мо пурсанд масофаи аз линза аз оина то ҷисм 4 сантиметр бошад, масофаи аз тасвир то оина чанд сантиметр аст? 4 сантиметр. чунки ҳама вақт ин пара ба тарафи дигар баробар аст. агар аз мо аз оина аз тасвир аз ҷисм то тасвир пурсанд, чӣ? дар умум 8 сантиметр. ҳам 4 сантиметри тарафро ва 4 сантиметри тарафи дигарро ба назар гирифта ҳардуи онҳоро ҷамъ мекунем ва масофаи аз ҷисм то тасвир ҳосил мешавад. дуюм хусусияти оинаи ҳамвор. вақте ки масофаи аз ҷисм то оинаро зиёд мекунем, масофаи аз куҷо? аз ҷисм то оинаро зиёд мекунем, масофаи аз оина то тасвир низ зиёд мешавад. агар инҷоро 1 сантиметр дарозтар барем ҷисмро, тасвир низ 1 сантиметр дуртар пайдо мешавад. агар 2 сантиметр дуртар барем, 2 сантиметр дуртар мешавад. яъне ки чӣ қадаре ки мо масофаро зиёд мекунем аз ҷисм то оинаро, ҳамон қадар масофа аз оина то тасвир низ зиёд мешавад. сеюм хусусият: оина тасвирро роста нишон медиҳад. яъне ки агар ман ҳамин қаламро дар оина монам, аз он пара низ ҳамин қаламро бо ҳамин шакл мебинам. қаламро тобхӯрда намебинам. агар тобхӯрда медидам, дар инҷо чапа мешуд, аммо ман дар шакли худ мебинам ку. барои ҳамин ин чӣ ном дорад? Тасвири роста. яъне ки ҳама вақт оинаи ҳамвор тасвирро чӣ гуна нишон медиҳад? Роста. чорум, оинаи ҳамвор тасвирро мафҳум нишон медиҳад, яъне ки бардурӯғ. чаро бардурӯғ? нигоҳ кунед, мо дар инҷо як шамъ мебинем, дар оина низ як шамъ мебинем. агар ман ба шумо савол диҳам, мо дар умум чанд шамъ дорем, шумо чӣ ҷавоб медиҳед? Як шамъ. бале, шамъи даруни он ин хаёлӣ аст, ин бардурӯғ аст. мо онро дида метавонем, аммо ин хаёлан аст, бардурӯғ аст. дар ҳақиқат он шамъ вуҷуд надорад ва дар ин маънои онро дорад, ки оинаҳо тасвирро бардурӯғ нишон медиҳанд, мафҳум нишон медиҳанд. панҷум хусусият: оинаҳо тасвирро ба шакли симметрӣ ё чиликӣ нишон медиҳад. яъне ки агар мо ба оина дасти рости худро равон кунем, аз тарафи оина ба мо фикр мекунем ки дасти чапи он омадааст. яъне ки дасти ростро мебардорем, аз он тараф дасти чап мешавад. яъне ки фикран дасти чап аст. яъне ки чиликӣ нишон медиҳад. яъне ки чап тобхӯрда чиликӣ нишон медиҳад. 5 хусусияти чӣ?
5 خصوصیت آینه هموار. یکم، مسافت از جسم تا آینه و مسافت از آینه تا تصویر همه وقت برابر است. وقتی که ما مسافت از جسم تا آینه را زیاد کردیم، مسافت از آینه تا تصویر نیز زیاد می شود. سوم، آینه همه وقت تصویر را راسته نشان میدهد. چهارم، آینه تصویر را مفهوم نشان میدهد. یعنی که آینه تصویر را نشان میدهد اما در حقیقت آن جسم در آنجا نیست، تنها تصویرش خیالا وجود دارد. و پنجم گفتیم چلیکی نشان میدهد. این بود 5 خصوصیت آینه هموار. با فکرم مفهوم و راسته را فهمیدید. در دوام ما داریم لینزه ها. درسی پورا را می توانید از تلگرام کانال ما دسترس نمایید. سیلکای آن در اپیسانیا گذاشته شده است.